برنامه خبری رادیو آزادی است که چون همیشه در همین ساعت پیشنهاد شما میگردد جشن وحدت ملی مبارک باشد. همراه با شما در 15 دقیقه دیگر میبینیم که 27 ایون در تاجیکستان و جهان چی میگذرد. таҷлили камранги ҷашни ваҳдат дар душанбе ва таъсиси гӯшаи махсус дар осорхона ки таърихи ҷангу сулҳи тоҷиконро бозгӯ мекунад. дар исфара аз ҷониби ҳунармандони исфара ин масалан кӯзаҳои мунаққаше сохта шуда аз ин хоки ба таври рамзӣ кӯзаи ваҳдат номгузорӣ мешаванд. изгоҳи охирини нархи газу бензин дар тоҷикистон куҷост? акнун қимати гази моеъ на танҳо ба осмон дака хӯрд, балки кам ёфт шуд. меҳмоннавозӣ ву зиёфатҳои Рамзан Қадиров барои тими футболи Миср чӣ нарх хоҳад дошт? Парлумони Миср ба таҳқиқи сабабҳои нокомии пайдарпай тими футболи кишвараш дар ҷоми ҷаҳонии 2018 пардохт. имрӯз дар тоҷикистон рӯзи ваҳдати миллиро ҷашн мегиранд. тибқи нақша тантанаҳои асосии ҷашни ваҳдат бо ширкати президенти кишвар шомил имрӯз дар шаҳри Кони Бодом ҷараён хоҳад гирифт. таҷлили ин сана баъди он шурӯъ шуд ки соли 1997 пас аз 4 соли музокирот намояндагони ҳукумат бо иттиҳоди нирӯҳои мухолифин созишномаи сулҳро имзо карданд. аммо зоҳиран бо гузашти беш аз 2 сола ин рӯйдод тадриҷан ба гӯшаи фаромӯшӣ меравад ва таҷлили бошкӯҳи ин сана ҳатто дар пойтахти Тоҷикистон ба назар намерасад. Абдумаҷид Достиев, собиқ ҳамраиси комиссияи оштии миллӣ дар сар задани ҷанги шавандӣ, ҳамаи одамони болиғи он замонро гунаҳгор медонад ва мегӯяд беҳтар аст агар он рӯзҳои даҳшатнок ҳарчи зудтар аз ёдҳо биравад. شما گفت دادستم از این در ایدی وحدتی بهتر نیست. بله. وقت زمان را ما دیدیم که در همه جا آرام بودیم. در فرزندانمون در کین کجا رست میشدن. من همین لحظه بزرگونا گفت دادستم کجا پوری ماشین مردم ها گشتی خنده کرده همین جشن وحدت کرد. суҳбати комили Абдумаҷид Достиев бо ҳамкорамон Мирзонаби Холиқзодро метавонед дар сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед. бо сипарӣ шудани 21 сол аз имзои созишномаи сулҳи тоҷикон ва поёни ҷанги шаҳрвандӣ то ба ҳол хотироти он рӯзҳо дар зеҳни аксари сокинони Тоҷикистон боқӣ мондааст, ба ҷуз аз ҷавононе ки шояд он вақт зода нашуда буданд. аммо ҳоло дар Осорхонаи миллӣ гӯшаеро ташкил карданд ки таърихи ҷанги шаҳрвандӣ, музокироти сулҳу ваҳдати миллӣ ва бунёди давлат дар Тоҷикистонро дар 25 соли пеш бозгӯ мекунад. Сарвинози Рӯҳулло аз наздик ҳар як нигораро мушоҳида намуд. ин қалами муқаррарӣ ба сарнавишти мардуми Тоҷикистон иртиботи мустақим дорад. бо ин қалам яке аз санадҳои муҳим дар раванди музокироти сулҳ миёни ҳукумати Тоҷикистон ва иттиҳоди мухолифин ба имзо расидааст. хусусан 11 декабри соли 1996 аввалин маротиба вохӯрии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон бо тарафи мухолифини тоҷик баргузор гардиданд ки ин воқеа дар шимоли Афғонистон дар Хосдеҳ баргузор шуд ва он қаламе ки дар ин музокирот ҳуҷҷатҳо ба имзо расиданд имрӯз дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон дар экспозитсияи шӯъбаи таърихи нав ва навтарин ба намоиш гузошта шуданд. дар ин гӯшаи Осорхона ҳамчунин чандин ёдгорӣ аз таърихи ҷанги шаҳрвандӣ, музокироти сулҳ, ваҳдати миллӣ ва бунёди давлат дар Тоҷикистон ба маъраз гузошта шудааст. ин аввалин намунаи парчами Тоҷикистони имрӯз аст ки ҳанӯз соли 1992 дар сессияи 16 шӯрои олӣ дар Хуҷанд қабул шуд ва ин ана ҳамон парчам аст ки президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон пас аз интихоб шуданаш ба ҳайси раҳбари раиси шӯрои олӣ ин парчамро бусид. ашё ва меросҳои рамзи ваҳдати мардуми Тоҷикистон ки дар солҳои мухталиф тавлид шуда наворгирӣ шуданд, гӯшаҳои дигари ин бахши Осорхонаи миллиро оро додааст. кӯзаҳое ки бо чанд мушт хоки ҷамъовардаи ҳаракати ваҳдати миллии Тоҷикистон сохтанд хеле ҷолиб ба назар мерасад. аз минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон як кафи хок ҷамъоварӣ намуданд ва ҳангоми анҷоми сафари худ дар исфара аз ҷониби ҳунармандони исфара ин масалан кӯзаҳои мунаққаше сохта шуда аз ин хоки ба таври рамзӣ кӯзаи ваҳдат номгузорӣ мешаванд. ин осори таърихи ваҳдати Тоҷикистон махсусан барои ҷавонон ки шоҳиди он таърих набуданд хеле ҷолибу диданӣ ба назар мерасад. масалан бо ҳамин қалам созишномаҳои сулҳи Тоҷикистон ба имзо шудааст
و در اینجا کتابایی که ما می‌بینیم وحدت ملی، روند وحدت و نظریه آن همش در بابت همین وحدت ملی جمهوری تاجیکستان نوشته شدند. اکثر کلی اکسپونات‌های مربوط به وحدت ملی تاجیکان به آثارخانه ملی از سوی افراد الهیده و رئیس جمهور امامعلی رحمان تقدیم شده است. رو می‌آوریم با موضوع دیگر. قیمت سوزشواری در توجیکستان رکوردهای نو را فتح می‌کند. طی 2 هفته اخیر توجیکستان شاهد کمبود سوزشواری گاز مایع و بالوروی بی‌سابقه نرخ آن در کشور شد. قیمت 1 لیتر گاز مایع در دوشنبه از 3 سومانی و 40 درهم تا به 4 سومانی و 70 درهم رسید. گرانشوی مواد سوخت چون و چراهای زیاد دارد و همه این را از همکارم عبدالله اشورов می‌پرسیم. عبدالله، این بودی قیمتی از کجا می‌وزد و آیا معلوم است که کی نرخ معتدل می شود؟ سلام شهلا. انگشت اشاره مقامات تاجیکستان در رابطه با سبب‌های گرانشوی بی‌سابقه نرخ سوزشواری در کشور همانا سوی خارجه است. در خدمات ضد انحصاری تاجیکستان میگویند شرکت‌های تاجیکستان سوزشواری را وابسته به نرخ معین کرده بیرژه مول اشیای شهری سنت پترزبورگ روسیه خریداری میکنند و در این بیرژه قیمت سوزشواری بالا رفته است. اما چند عامل در این راستا به هم آمده بحران سوزشواری را در تاجیکستان عمیق‌تر می‌کنند. از این رو شرکت‌های سوزشواری میگویند نرخ‌ها هنوز معتدل نشدند و باز هم بالا خواهند رفت. واقعا هم تشویش‌آور است. اما عبدالله، می‌شود در مورد چند عاملی که اشاره کردی واضح‌تر بگویی؟ این کدام عامل‌ها هستند؟ شهلا، طور همصحبتان ما از شرکت‌های وارد کننده سوزشواری‌های نفتی و گاز مایع گفتند گرانشوی این نوع سوزشواری‌ها سبب‌های جداگانه دارند. واقعا هم قیمت بنزین و سولر در خود روسیه گران شده است و تاجیکستان بیشتر این نوع سوزشواری را از این کشور وارد می‌کند. در این راستا شهلا، یک شرکت میانه رو در روسیه شرکت‌های وارد کننده سوزشواری را در تاجیکستان نزدیک 5 میلیون دلار فریب داده است که باعث باز هم عمیق‌تر گشتن بحران سوزشواری در کشور شد. حالا 10 شرکت از تاجیکستان که به این شرکت از 400 تا 500 هزار دلاری پول پیش پرداخت کرده بودند نه سوزشواری گرفته می‌توانند و نه پولشان را بازپس. این شرکت گویا مفلس شده است و پول شرکت‌های تاجیکستان را بازپس نمی‌دهد. خوب، سبب گرانی بنزین و سولر که تا حد فهمو شد، اما چرا نرخ گاز مایع بیش بالا می‌رود عبدالله؟ سبب اصلی گرانی گاز مایع در آن است که شهلا شرکت قزاقستانی که بزرگترین تحویل دهنده گاز مایع به تاجیکستان به شمار می‌رفت به دلیل ویران شدن یکی از کارخانه‌هایش از فروش آن به تاجیکستان دست کشیده است. این شرکت اکتوبه مونایگاز نام دارد و بنابر سر زدن نقصان تکنیکی در کارخانه استحصال گاز مایع ژنژال فروش آن را به شرکت‌های تاجیکستان پورا قطع کرده است. اما بجز از قزاقستان امکانی از دیگر کشورها آوردن گاز نیست مگر؟ چون این امکان هست، اما این وقت می‌طلبد و خرج علاوه‌ای را تقاضا دارد. شهلا، شرکت‌های تاجیکستان با شرکت‌های روسی جهتی خرید گاز مایع وارد مذاکرات شدند، اما در بهترین حالت واردات گاز مایع از روسیه تنها ماه ایول می‌تواند آغاز شود. حالا تنها شرکت علت با واردی گاز مایع از ازبکستان مشغول است که نیت دارد به جای 6000 تن پیش بینی شده 8000 تن گاز مایع وارد کند. سپاس برای صحبت عبدالله. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. تاجیکستان امسال با امضای اعلامیه سازمان ملل متحد معیوبان کشور را به آینده بهتر امیدوار کرد. آنها میگویند شاید اکنون از امتیازهای بیشتر برخوردار میشوند، شروع از کمک مالی دولت تا رسیدن به کرسی وکیلی. انتظاراتی که با توجه به شرایط و قانونگذاری تاجیکستان عملی شدن آن در سالهای نزدیک بعید به نظر میرسد. یک барьер ё монеаи хурде ҳам бошад барои шахси маҳбубият дошта ин монеаҳои калон аст барои оне ки ҳаёти худро мустақил баранд. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд то ҳол дар ҳаёти сиёсии кишвар шахсони маъюб нақш надоранд. на танҳо худашон вориди майдонҳои сиёсӣ намешаванд, балки имкони маҳдуд доранд. ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд бо ҷудо кардани саҳмияҳо барои маъюбон бояд роҳи маълулон ба арсаи сиёсат боз шавад. агар ҳам хел саҳмият мешуд, албатта ин бисёрӣ ба фикри ман осонтар мекунанд иштироки шахсони маҳбубият доштаро дар ҳаёти сиёсии ватанамон. ҳоло ба фарқ аз тоҷикистон дар кишварҳои ҳамсоя аз ҷумла қирғизистону қазоқистон роҳи маъюбон ба сиёсат ҳамвор аст. Те родители, у которых имеются дети с инвалидностью, они когда вот смотрят на меня, они уже понимают, что их ребенок не безнадежно может работать в различных сферах. Достон Бекешев 8 сол боз вакили парлумони Қирғизистон аст.
дар ин кишвар 2 нафар маъюб узви парлумони кишваранд ва барои афроди имконияташон маҳдуд қонунгузории саҳмияҳоеро барои интихоб шуданашон пешбинӣ кардааст. И каждая партия, когда составляет список кандидатов в депутаты, ҳар ҳизб вақте рӯйхати номзадҳои худро барои депутатшавӣ тартиб медиҳад, бояд на камтар аз 2 номзад аз ҷумлаи шахсони маъюбӣ доштаро шомил кунад. ҳамчунин яке аз номзадҳо бояд дар миёни 50 нафари аввал ҷой карда шавад, яъне дар рӯйхат дар ҷои 119 ҷой карда нашавад. дар парлумони мо 120 ҷой ҳаст, барои ҳамин мо чунин тартибро ҷорӣ кардем. У нас 120 мест в парламенте, поэтому вот мы прописали таким образом. дар тоҷикистон феълан ҳудуди 153 000 маъюб зиндагӣ мекунад. дар миёни 63 вакили маҷлиси намояндагон депутати маъюб нест. ҳарчанд моҳи марти соли ҷорӣ президент барномаи созмони милали муттаҳид дар бораи ҳуқуқи маъюбонро имзо кардааст, ин санад то ҳол дар парлумони кишвар тасвиб нашудааст. шодмон ятим, искандари фирӯз, озодӣ, Душанбе. барномаро идома медиҳем. имрӯз қувозмоҳиҳои ниҳоӣ дар гурӯҳҳои И ва Ф доир мешаванд ва боз иштирокчиҳои дигари қувозмоҳии ҳаштяк ниҳоӣ дар ҷоми ҷаҳонии футбол ошкор хоҳад шуд. феълан маълум аст ки рӯзи шанбе дар бозии ҳаштяк ниҳоӣ мунтахаби Уругвай бо Португалия ва Фаронса бо Аргентина рӯбарӯ мешаванд. дирӯз тими Аргентина дар як қувозмоҳии фавқулода печида дастаи мунтахаби Нигерияро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод. ба ҳангоми тамошои ин бозии мураққаб ҳатто ситораи футбол Марадона ҳам таҳаммулашро аз даст дод. рӯзи чаҳоршанбеи 27 июн Диего Марадона гуфт ки ҳолаш хуб аст. як рӯз пеш аснои қувваозмоии дастаҳои футболи Аргентина ва Нигерия дар чорчӯби ҷоми ҷаҳонии футбол ӯ ибтидо бо ишораҳои ноҷоб ба навор гирифта шуд. дар шабакаи иҷтимоии Инстаграм Марадона навиштааст ки ҳолаш хуб аст. ба қавли расонаҳо рӯзи сешанбе баъд аз пирӯзӣ хеле ҳам душвори Аргентина бар Нигерия дар шаҳри Санкт Петербург, Марадона бо кӯмаки наздиконаш аз варзишгоҳ берун шуд. Марадона бо аъмоли аҷибу ғарибаш машҳур аст. ӯ боре ба тарафи рӯзноманигорон аз милтиқ оташ кушод. ба ғайр аз ин, ӯ замоне аз мутоди ба кокаин ва машруботи алкоҳолӣ табобат гирифтааст. аммо дар ҳар сурат дар Аргентина Марадона ҳамчун нафари муҳимтарини дастаи ин кишвар дар ҷоми ҷаҳонии соли 1986 ки бо пирӯзии ин кишвар анҷом ёфт ва дастаи мунтахаби соли 1992 дониста мешавад ки дар он Аргентина ҷои дуввумро ишғол намуд. дар ҳамин ҳол мушкилоти тими футболи Миср ки баъди чанд бозии ноком ба даври ниҳоии ҷоми ҷаҳон дар Русия роҳ наёфт, ба ватанаш баргашт ва бо ин тамом намешавад. Парлумони ин кишвар ба таҳқиқи сабабҳои бохти даста пардохт. сармураббии ин тим малакаи гуноҳи бохтро бардошт гирифт ва ба истеъфо рафт, аммо зоҳиран аъзои даста маҷбур мешаванд барои зиёфатҳои хурдаашонро аз ҳисоби Рамзан Қодиров посух бигӯянд. мақомоти Миср сабабҳои шикасти ваҳшатноки тими миллии футбол дар ҷоми ҷаҳонии соли 2018-ро таҳқиқ мекунанд. тавре Ал-Арабия мегӯяд кумитаи парлумон дар умури ҷавонон ва варзиш аз ҷумла муайян хоҳад кард ки чаро пойгоҳи тамринии мунтахаби Миср на дар марказҳои наздик ба бозӣ, балки дар Грозни, пойтахти Чеченистон ҷойгир шуд. вакилони мисрӣ бовар доранд ки маҳз ба ҳамин сабаб дастаи миллии футболи ин кишвар дар ҷоми ҷаҳонӣ ба шикаст рӯбарӯ шуд. комиссияи тафтишотӣ инчунин мехоҳад мушаххас кунад ки чаро ба пойгоҳи бозигарон ва меҳмонхонаи онҳо тоҷирон ва ҳунармандон роҳ ёфтанд. вакилони парлумони Миср иштироки нимҳимоятгари тими миллӣ Муҳаммад Салоҳ дар зиёфати шом бо Рамзан Қодиров, раиси ҷумҳури Чеченистон ва тақдими унвони шаҳрванди фахрии он кишвар ба Салоҳро баррасӣ хоҳанд кард. қаблан телевизиони CNN хабар дод ки Салоҳ мехоҳад ӯро дар сиёсат истифода накунанд ва бо ин ҳадаф ният дорад аз тими мунтахаб биравад. дастаи миллии Миср дар ҷоми ҷаҳонии футбол 2018 дар Русия бозиро ба Уругвай, Русия ва Арабистони Саудӣ бохт ва аз идомаи иштирок дар ҷоми ҷаҳон маҳрум шуд. ва барои дарёфти ахбори аз инам бештар шуморо ба вебсайти Радиои Озодӣ даъват мекунем. ташаккур барои ҳамроҳӣ ва худо нигаҳдор.